бер кардем, везда бромадем барои одамои намедонистагӣ. Як бор каждем натонистем, тамом. Фаҳмидем? Як то вақт оли вақт бисёрай, пешакӣ нигоҳ накунем. Ҳар як соперник чиз хубае ки як рӯзда як соперник. Переживат кардем, хотом набурдестай. Соперникати чӣ кардестай? Хеле накунем, шумора касо мега, хеле кар тарси. Не, и тарс не, и тарс нест. Якум дараҷа на характер, номус ҷанг кардан дар кор. Ҷоида ки бой додестем. Вақте гуфта ки бародар бой додестем, тамом риск дуро вай кардам, хеле моментода ҷурат он рост кардам. Ассаламу алейкум, друзья! Чайхана Зацор — это лучшее место, где вы можете прийти и вкусно поесть национальную таджикскую кухню и европейскую. Я, Бахридин Джалов, в этом вам гарантирую. Друзья, наш адрес — город Душанбе, улица Валаматуда, 21. Ждем вас в гости в Чайхане Зацор. ҳозир бо расписаниеша мепартоянд, мебинем бо ягон форс-мажор наша, расписаниеша мегирем, бер кардем, везда бромадем барои одамои намедонистагӣ. Як бор каждем натонистем, тамом. Барои ҳамун шав нахӯрен, ёи хода нахӯрен. Весотона ҳозир туғрӣ кунен, саҳар қати барвақтар хезем, весотона туғрӣ кунен, тайёрак бестем. Мебиёен, быстро завтрак мекунем. Ман уже Али Акбара қати доктор рӯӣ кардам. Чизои даркориро мегирам, мехарам, мебиёрам, чизетон додан, мехӯрен и тамом бачаҳо. Ҳама кора мо ай тарафи худ кардем. Иси кори шумо монда. Нишон битен ак бачаҳо. Ба дилпурӣ ба ҳама. Ин акай даврнам шав мебияд. Ҳама қатитонай, ҳама дабартонай. Ягон боҳона нест, ягон гапи дига зиёдтӣ нест. Фаҳмидед? Ҳамаш дар дасти худтонай. Пага бо ман мехоҳам ки ҳам хеле инами ҳозир камтаре, пага бо зиёдтар одамои мо гузаштан гиранд. Фаҳмидед? Ҳама каса мо последний, ҳаматон баъд кадоме ки тоҷикое ки дар як вазнан максимални то полуфинала мерем. Ҷирибёвка ҳам хеле ғалдаги. Фаҳмидед? Як то вақт оли вақт бисёрай, пешакӣ нигоҳ накунем. Ҳар як соперник чиз хубае ки як рӯзда як соперник. Ҳар рӯза ҳам соперниктон набинед. Сафар Маҳсун уровни ту ганда зурай. Греплинги ту дорӣ, ягон кас надора. Ҳамин уровни ки ту дорӣ, ягон кас надора. Фақат камтарак намедонам чизе намерасад ки камакак чизе ту мишат мекунад ки ҳамин чиза ту нишон тии. Республикаро рекорд кунӣ, аҷоибот мешавад. Ту реально шанс дорӣ ки имрӯзи чемпиони мир шавӣ. Реально шанс дорӣ. Ҳамира истифода баред. Масъалаи нафстон ҳеҷ ка ҳама чӣ мо барои шуморо мекунем. Чизе боша мо шуморо мехарем меорем, не ки хоҳиша ҳама нафстона биқапем. Ҳозир мо мебинем, ман баромад намекунам, баъзур мехӯрам, Муҳаммад Али мехӯра. Шумода мумкин нестай. Ман мефаҳмам гушнаен, ташнаен, ман чизо ай сари ман гузаштагиа. Неги камтар қапем, не ки гушнаи баъдам гаштан дар кор нест. Совет сагне духтар қати чӣ мега, чӣ кор кардан дар кор, кай саундарам бисёр зарар дорад. Хувора бисёр мегирад. Як момент кунен, як момент раз дам гирифтем. Кадоме висагонкаш безеб гузашт ё ки бош вазбин гузашт, доктора хабардор кунем. Может быть, биёен камтар дам гирифтан дар кораи баъди бой. Фаҳмидед? Хеле моментҳорам ҳастае. Баъд ҳама чизи муҳим бовар кунем. Ҳамин мада биё чӣ гапе ҳастае мада гап занем. Чизе ҳастае мада гап занем. Бе ягон фикри дига. Любой масъала қати биё гап занем. Ҳуй шавед. Переживат кардем, хотом набурдестай. Соперник қати чӣ кардестай? Хеле накунем, шумора касо мега, хеле кар тарси. Не, и тарс не, и тарс нест. Волнение реальное чиз мешавад. Гап занем, мо ина ду кас дар хизмати шумо, шуморо настроид мекунем, тайёр мекунем, соперникотонро мебинем. Фаҳмидед? Гапҳои ки мотиватсия шуд бачаҳо. Иншолло бачаҳо акы буари калон дорем, хела меҳнат кардагиам. Мо ҳамун пага иншаалло бояд якум дараҷа бигузарем, меҳнат кардан дар кор, на характер, номус ҷанг кардан дар кор. Ва ягон шаймо ягон қа боло нест, на доғистониш, на чечениш, на ягон таш. Мо айвай дар болоем, поён не. Просто номус карди кор кардан дар кор, гуштингмонам, стойкамонам, любой чимо созай, любой чимо. Просто хитона нишон митенам қа корам. Ҳаминам аз он. Якум мебуроини хали сразу давлени не. Разведка бозӣ кардам, мебинам гиҷош чиай. Плюсай худам да кор мекунам.
баъо боло бугай проход ки бдави проход ки не ту калай хид кади корпус секундан дори айуҷа казга буга ҷебза проход ки хид бин давуд кади ту ҷанг дора кади вай ҷанг надора у ай боло любой чӣ мегатон любой чӣ газ метонем пага иншолло моментҳои ӯзами правилно бубак ман масъалаи бой оли нагуфтам фақат дар мегуфтам як чӣ мешавад ки вақте ки бой додестен ё биридестен секундан дар маҷмӯъ мегатонем ҷоеда ки биридестен лишни раз рисковат наметонем ҷоеда ки бой додестен вақте гуфта ки бародар бой додестен ҳамон риск дурро вай кардам хеле моментода ҷурат ҳол нигоҳ кор кардам фаҳмидем ҳамон дигар вақтона зиёд нагирем хидик нашем агар бесуд натуғрӣ карда бошед равед дам гирем ҳама каса